салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 8 апрел ман Хиромон ба Қозода тақдим мекунам. Бо қарори ҳукумати Тоҷикистон 3 муовини сардори хадамоти гумруки кишвар аз мақом барканор шуданд. Ба иттилои дафтари матбуоти Эмомалӣ Раҳмон, Тоҳир Нуров, Нуриддин Маҳмадов ва Неъматбой Раҳматов аз мақомҳои муовин ва муовини аввали раҳбари хадамоти гумрук бо сабаби ба кори дигар гузаштанашон озод шуданд. ин нахустин тағйирот дар ин сохтор баъди раҳбарии ниҳодро гирифтани Абдулфаттоҳи Ғоиб, собиқ раиси оҷонсии зидди фасод аст. Зимнан вақти таъинаш оқои Ғоиб гуфта буд ки дар сохтори гумрук тағйироти кадрӣ намешавад. 16 марти имсол бо қарори ҳукумати Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ аз мақоми раиси хадамоти гумрук озод ва ба мақоми раиси оҷонсии зидди фасод таъин шуд. имрӯз дар душанбе ҳайати коршиносони созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ барномаҳои низомии ин созмонро барои соли 2015 баррасӣ карданд. дирӯз дар нишасти шӯрои вазирони мудофиаи Иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ дар душанбе масъалаи ҳимояти муштараки ҳарими ҳавоии кишварҳои ин созмон баррасӣ шуд. Шералӣ Мирзо, вазири дифои Тоҷикистон, ба таҳдидҳои афзояндаи амнияти дар минтақаи Авроосиё таъкид кард. дар ҷаласаи шӯрои вазирони умури хориҷаи созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ мавзӯи таъмини амнияти марзҳои кишварҳои узви ин созмон аз ҷумла марзи Тоҷикистону Афғонистон баррасӣ шуд. дар шабакаи интернет ахиран толибони Афғонистон дар як матни иборат аз 5000 калима зиндагиномаи раҳбари худ Мулло Муҳаммад Умарро нашр карданд. ин санад ба таври мухтасар фаъолиятҳои ҷангӣ, ҳаёти шахсӣ ва ҳам баъзе хусусиёти инсонии раҳбари инак 19 соли охири толибони Афғонистонро тасвир мекунад. дар ҳоле ки акс ё навори видеои худи Мулло Умарро аз соли 2001 замони шурӯи мухолифатҳои толибон зидди нирӯҳои байналмилалии ҳофизи сулҳ дар Афғонистон касе надидааст. Тоҷикистон дар раддабандии шохиси рушди инсон нисбати соли қаблӣ як зина боло рафта дар миёни 186 кишвари дунё дар мақоми 133 ҷо гирифт. ин нукта дар гузориши тозаи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ки рӯзи 8 апрел дар Душанбе муаррифӣ шуд баён гардид. аммо муаллифони гузориш мегӯянд бо вуҷуди каме пешравӣ дар шохиси рушди инсон дар соли гузашта дар Тоҷикистон рушди чашмгирӣ дар поён бурдани сатҳи фақр ба чашм нарасидааст. аз рӯи маълумотҳои соли 2013 нисбат ба соли 2012 дар рӯйхати давлатҳои Созмони Милалии Муттаҳид аз рӯи шохиси рушди иқтисодӣ як зина баланд гардид ва аз рӯи яке аз қисмҳои асосии ҳамин шохис камбизоати ҳаматарафа Тоҷикистон дар гурӯҳе ки ҷойгир дорад камбизоати он нисбат ба давлатҳои умумӣ ё пастар мебошад. шохиси рушди инсон аз сӯи Созмони Милали Муттаҳид ҳар сол дар ҳама кишварҳои аъзояш бо назардошти дастрасии инсонҳо ба маориф, тандурустӣ, ҷойи кор, сатҳи даромад ва покизагии муҳити атроф таҳия мешавад. таҳлилҳои Маркази Миллии Тестӣ нишон додааст ки хатмкунандагони макотиби Тоҷикистон аз фанни риёзӣ ё худ математика дониши нокофӣ доранд. довталабоне ки барои дохил шудан ба донишгоҳҳо дар соли гузашта тариқи ин марказ имтиҳон супурданд, аз ҳама беш аз фанни риёзӣ баҳои кам ба даст оварданд. ин таҳлил дар пайи натиҷагирӣ аз имтиҳоноти дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ тариқи Маркази Миллии Тестӣ дар соли 2014 ки барои Тоҷикистон таҷрибаи аввал буд сурат гирифтааст. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки воқеан ҳам дониши хонандаҳои мо аз фанҳои математика, физика, химия як каме қонеъкунанда нест. вазорати маорифи Тоҷикистон мегӯяд эҳтимолан сабаби нишондодҳои паст дар таҷрибаи аввали супурдани имтиҳонҳои ягона аз ҷониби довталабони таҳсил дар донишгоҳҳо буд ки соли гузашта анҷом шуд. омӯзиши фанҳои дақиқ дар муассисаҳои таълимӣ дар баробари он ки дар доираи нишондоде ки нақшаи таълимӣ нишон медиҳад, дар баробари ин тавассути дарсҳои иловагӣ, тавассути машғулиятҳои берун аз мактабию берун аз синфӣ ҳам омӯзиши ин фанҳои дақиқ ба роҳ монда мешавад. соли гузашта дар Тоҷикистон барои нахустин бор таҷрибаи супурдани имтиҳонҳои ягонаи дохилшавӣ таҷриба шуд ки ҳадафаш мубориза бо фасод ва фароҳам овардани имконияти баробар барои таҳсили шогирдони лаёқатманд дар донишгоҳҳои Тоҷикистон аст.
و برای دریافت اخبار و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه مراجعه کنید.